Чанд муддат пеш мо дар ин масъала суҳбат карда будем, дӯстони азиз, ки масъалаи сайри гули лола ва гум шудани хоҳаре, ки баъд аз ин намоиш гум шуду рафт, баъд аз 5 моҳ ҷасади беҷони ин хоҳар пайдо мешавад дар яке аз ғорҳои минтақаи Харангон, ки аз Душанбе на он қадар дур аст, дар Варзоб, ва бо як таври хоб кушта шуда, ба гуфти корд зада шуда, ба гуфти либосҳош канда шуда ва табиист, ки таҷовуз карда шуда пайдо мешавад. Саволе аст, ки чаро солҳои охир дар дохили Тоҷикистон чунин як барномае пиёда шудааст, ки фақат духтарои тоза ба синни болиғ расида, 12, 15, 18 сола гум мешаванд? Чаро дар ҳолати таҷовуз фақат ёфт мешаванд? Чаро ҷасадҳошон дер пайдо мешаванд? Яъне дар ин ҳолат кӣ бояд ҷавоб диҳад? Вазифаи кӣ аст? Бехатарии ҷомеа. Ҷавон дар боло мегӯяд, ки хоб, Вазорати корҳои дохилӣ бо мо ҳамкорӣ дорад. Оё масъулияти Вазорати корҳои дохилӣ амнияти кишвара ба ӯҳда гирифтан нест? Яъне ҷобаҷогузорӣ, бехатарӣ як минтақара нозири минтақа нест? Вазифаи ӯ чӣ бояд бошад? Оё авангарда сармоягузорӣ кардан, автобусҳои чандқабата дода рафта дар Бадахшону дар Зарафшон гаштану таблиғи режим кардан аст, ё ки тавассути камераҳои бехатарӣ дар кӯтоҳтарин фурсат ҷинояткоре, ки дар ин ҳолат даст дора, пайдо кардан? Агар воқеан ҳамун духтар дар сайри гули лола буд, вақте ки гум шуд, табиист, ки аз Душанбе баромадан то дарвозаи Варзоб камераҳои бехатарӣ ҳастанд, ба ҳеҷ ваҷҳе аз чашми инсон дур шуда наметавонад. Агар ки нерӯи амният дар оҷа бозӣ накарда боша, кори дасти Вазорати дохилӣ набоша, кори дасти фарзандои мансабдоро набоша, ин нафара дар кӯтоҳтарин фурсат тавассути ҳамун телефоне, ки ҳамун духтар дошт, пайдо мекарданд. Дар кадом мошин шишт, аз камераҳои бохатарӣ пайдо мекарданд. Шумораи номери мошин дар номи кӣ сабти ном шудааст, гиҷо шуд, чаро пайдо нашуд баъд аз 5 моҳ, баъд аз оне ки модари мазлуми камбизоати бечора меравад дар, хоб, писарбародари Эмомалӣ Раҳмонов муроҷиат мекунад, фарзанди Нуриддин, ба қазия ин гӯё бо таври расмӣ расонавӣ карда мешавад, баъд аз як 15 рӯз ҷасади беҷон пайдо мешавад. Тасаввур мекунед, инҷа чӣ гап аст? Яъне 5 моҳе ки Вазорати корҳои дохилида мактуб мекунанд, суда мактуб мекунанд, амнияда мактуб мекунанд, бефоида аст. Фарзанди Раҳмонов, бачаи Раҳмонов, бародарзодаи Раҳмонов дар кӯтоҳтарин фурсат пайдо мекунанд. Иҷа шабоҳат ба чӣ аст? Шабоҳат ба як кишвари оилавӣ будан аст. Яъне тамоми арзи мардум бояд рафта дар зери оила расонавӣ шава, баъд кофтукоб бикунанд. Агар чунин аст, пас дохилӣ чӣ лозим будааст барои мо? Тамоми тасмими мардум дар зери як авлод будааст. Тамоми тасмим, тамоми кофтукоб, тамоми ҷиноят ё Шорух Саидов кӯмак кард, Рустами Раҳмонов кӯмак кард, Ҳасан Аслатзода кӯмак кард, хоб, хисрбачаи Раҳмонов, бачаи Нуриддин кӯмак кард, бачаи Аслиддин кӯмак кард, ин он фалон беҳмадон, Озодаи Раҳмон, Тахминаи Раҳмон. Агар ҳама дарду ғами мардум барои як оила бояд бибинам. Мисоли оддӣ: чанд рӯз пеш дар вилояти Суғд як духтарак маҷбур мешавад, мактуб мебарад, дар Раҳмонов метиҳад. Яъне вилояти Суғд, вазири, раиси вилоят, шаҳрдор, нозири минтақа, раиси маҳалла, раиси, хоб, ҷамоат аз қазияи ин мардак, ин духтар хабардор шуда наметавонад, дастча намегирад, маҷбур мешавад ба Раҳмонов муроҷиат бикунад. Пас ин ҳама сохторҳое, ки ғорати моликияти мардум, ғорати буҷаи кишвар мекунанд, барои чӣ будааст? Кӣ ҷавоб метиҳад? Касе ҷавоб метиҳад? Не. Навори модарро мебинем, пас суҳбато идома метиҳем. Ширин мекунам. Медахтаракумае. Худо гирад ба қотилои номусулмони. Нафа духтари мана. Ҳамин хел орзуҳоша дар дилаш кушад. Устухонҳои пора-пора Ҷасаде ки шахсияташро шинохтан ғайриимкон, куртаи даридаву кордзадаи Меҳрафрӯзи 19-соларо рӯзи 28 август аз як ғори лагери Харангон баъд аз 5 моҳи беному нишон шудани ин духтараки ормонӣ пайдо карданд. Холаи Гулхумор, ки 45 сол дорад, аз ғаму ғусса ва фироқи зиёд пир гаштааст, нотавон шудааст. Барои Меҳрафрӯзи ғӯрамаргаш месӯзаду менолад ва дигар тавони пеш бурдани зиндагиашро надорад. Мираки мане амизаи мурдан дора, охи надора, надора. Охи духтари мазаби мурдан надора. Орзу бисёр ёфтуме. Гуфтае ки задумша, ҳушуш рафт, бурдум боло. Ин духтари мана ҳамин шинондену бурдагиан. Ҳамун гуфтае ки задумша, ҳушуш рафт, бурдум боло. Охи сигнали телефонаш ҳамунҷа биромад. Ох, яъне лаънатиё ба намонданд духтари мана. Акамино рафтен, намонден дуро. Савол инҷо аст: кӣ намонд, ки вақте ки тавассути спутник назар мекунанд, ки ҷпс ҳамун духтар нишон медиҳад, ки дар фалон лагер хобидааст, дар фалон ҷо телефон нишон додестай, вақте иё мераванд, намемонандшон дохил шаванд? Кӣ? Яке бо номи майор оли модар номша мегира, ки майори милитсия мебиёд, дастфаниша нишон медиҳад. Чаро дар назди суд ҷавоб надодестай? Чаро аз вазифа нарафт? Ҷиноят дар қатл шарик ҳастай. Имрӯз 15, 20, 30, 40, 50, 100 сол зиндон намешава. Чаро Шобиддин Бадаров дуздида мешава, Мақсуд Иброҳим 17 сол зиндон карда мешава? Нафаре ки на қатл кардааст, на касеро таҷовуз кардааст, на касеро куштааст, на моли касеро гирифтааст, як нафаре ки дар қатли як шаҳрванд даст доранд, майор аста, рутба дора, кор мекунад. Ту нафаре ки мебурои, демократ мегӣ, ҳизб мегӯй, тарафдори Раҳмонов мегӣ, оё хоҳари ту мерафт, таҷовуз мешуд, ҳамин бардошта доштӣ? Сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат, пасвои миллат, фалон беҳмадон, оё модари ту таҷовуз мешуд, хоҳари ту кушта мешуд, номус доштӣ, ки мубориза барӣ дар қатори ин, дар баробари ин чиз мубориза барӣ доштӣ? Рафта ки дору укол карда. Аз Душанбе чӣ хел дуздида шуд, чӣ хел мошинда бор карда шуд, чӣ хел бурда шуд, дар Варданасоз, дар Харангон кушта шуд? Кӣ ҷавоб метиҳад? Камераҳои бехатарӣ барои шӯёчатонай. Ту буромадай, ман кор надорам, ман ниҳода кор надорам, ӯ ниҳода кор надорам. Барои чӣ аста ин ҳама чиз? Мардумаку як нафар, як намедонам, ронанда камтарак иштибоҳ мекунад, мебарен ҷору дар дасташ, адали пулиса буру, узр бипурс, манзарат бипурс, пайдо мекунен. Нафаре ки гӯё ба гуфти шумо мезадааст, мошинда бор мекардааст, мебурдааст, ҷош маълум аст, 5 моҳ пайдо намешавад. Кира фиреб мекунед? Чанд соли дига фарзанди миллат таҷовуз карда мешавад аз дасти кӣ? Оё як бечораи мазлуми камбағал ҳамин корро мекунад? Инсофан бигин, инсофан бигин. Акам давида карда рафта, гуфта, равом, ози духтарша мебиёрам, хурсанд меша, соз меша. Рафта ки акаш гуфтае, ки мега, худаш ҳамун занак қаравулай Муҳайё ном дора, ӯ бачак худаш Тилло ном дора, додари ҳамун Муҳайё, қаравули лагираи Муҳайё. Гуфтае ки вай мега, ака мега, ки то дани дари лагера омадем, расидем, ки телефон кард акашда, э додарашда, чӣ кор кард, ки вай гаштае. Гуфтае, ки мега, мошин қатиёз мо лагерда норасида хушрӯ, ки мега, мошин қати омадак, ба шаст дар пеш мо манг кардаку. Гаштем, нигоҳ кардем, ки фуромадай, дастварениша нишон додай. Акама гуфтае, ки э, гуфта, иҷа духтар пухтар нестай, дар иҷа чӣ кор мекунад духтар? Има майор. Майор кӣ ҳастин? Кӣ, кӣ? Чаро додгоҳ ина назар намекуна? Ту ҷавонои авангарде, ки плакатҳои Раҳмонов дар дастон мегарден, дар ба дар ку бирен, талаб бикунен, майора назди дурбин биёре, ҷавоб тия. Кӣ буду? Оре, боре рафтен хонаи ин модар, рафтен, арзи дилша гӯш карден? Плакатҳои Раҳмонов рӯз тобега падар гуфта, модаротонро шавҳар додесен, парастишаш мекунен. Рафте, дарди ира шуниден? Фарзанди ира кӣ таҷовуз кард, гуфтен? Ба мақомот маълумот расониден, ҷустуҷӯ карден, ҷинояткорро пайдо карден. Ягон ту дар ягон ҳолат ин корро накардин. Сиёсати хиратмандонаи ҷаноби олӣ, сиёсати фалонмардонаи фалони олӣ, бас кунен ин шайтонитона, бас кунен мардума фиреб кардана. Дар ҷои ҳамин ман бозам мегӯм, зани ту таҷовуз мешуд, хоҳари ту кушта мешуд, чӣ кор мекардӣ? Сиёсати хиратмандона мегуфтӣ, мегаштӣ? Агар ки мегуфтӣ, аблаҳӣ, ахмақӣ, беномусӣ, бефаросатӣ. Гуфтай, бигир, гуфтай, бура, гуфтай, ман намемонам та. Марҳамат. Ин сигнали духтари ман оқибат маълум шуд. Ина гуфтем, ки мо задемша, тарафи ҳамн боло бурдем, ҳушша ҳуш овардем, бо оқибат ҳамаш аён шуд ку. Боло гуҷай, боло анаму ҷое ки ҳамуҷай, уҷа як ҷои ҷазира. Ман фаҳмидум, ки уҷада ӯ одамо пул мегирифтену духтарои мардума мегирифтен, ҷо мекардем. Ина, ина, ина сир, ина асрор, ина, ина чизе ки буровардеса ин модар. Рафтем, назорат кардем, Вазорати корҳои дохилӣ дурбино дар дастон, мерен, як муллоро дар оғӯши занаш мехапа, навор мекунен. Бирен ку лагера, як навор кунен, бирен ку расонаҳотон да мардума нишон битен. Ҳамин ғайрата дорен? Гиҷа асту чиз? Ҳайрон мешӣ, ки гап, ки ҷавоб диҳад ҳамин ҳолат? Чаро Ятимов то имрӯз дар сари вазифа аст? Чаро Раҳимов то имрӯз генерал аст, рутба мегирад? Барои чӣ? Барои ҳамин ҷиноятҳошон, барои ҳамин бемасъулиятишон бояд вазиру раис шаванд, генерал рутба бигиранд, бояд шахси арзанда бояд шаванд? Инаи мусибатҳо ҳастай, мо мардум намедонем. Мардое ки пул доштен, духтаро меоварден, ино пул мегирифтен, вора дар комната ховая маҷбурӣ овардага, хоб ба вай. Кӣ пул дорад дар Тоҷикистон? Як муаллими мактаб пул дорад? Як зани хиёбонгарде, ки бечора субҳ соати 5 мера, роҳ меруба, фарзанди ӯ пул дорад? Кӣ пул дорад? Бачаи майор, бачаи вазир, бачаи раис, бачаи намедонам генерал, бачаи суд, бачаи прокурор, бачаи депутат ҳеҷ вақт як муҳоҷир надорад ӯ пуле, ки равад дар лагер беҳтарин аруса даъват кунад, беҳтарин духтари ҷавона баранд, таҷовуз бикунад. Инаи ҳастай мусибати миллат, инаи ҳастай. Мо аин дард мегӯем, ки э мардум, ҷомеаи мо ба фасод рафтестай. Модар, хоҳар, зан, кӯдаки навзод таҷовуз шудестай. Шумо намефаҳмед дарди мора, шумо намефаҳмед, мо аз кадом мусибат гап мезанем. Хиратмандона, муаззам, балон, фалон, девона карден мардума. Як бор ира гӯш кунен, як бор ҳамира дар ҷои модари худтон монед, ки духтараш таҷовуз шудааст. Ӯ вақт дарк мекунед, ҳис мекунед, ки ман аз ин минбар чӣ мегуфтам. Ман фаҳмидум, манам модару месӯзум, мековум, мегардум. Охир майор чӣ кор дорад дар ин кор? Ҳамун майорам файрод кунанд, бигзор ҷазоша бина. Бояд ки майор дар ҷои кораш майор бошад, дар корҳои шахсӣ бояд лезть накунад. Ба удостоверение ш агар гуноҳ намедошт, мегуфт: «Марҳамат, буроe, бинетон». Э, додарҷон, спутник меган, дурӯғ нишон додай, хато кардай. Ман барои ҳамин доказать и ҳамин кор омадану ман хонаи язнам бувак дай харангон тарафи усу мо задем номрои язнама. Язнама дар дури ҳамом риш гирифтода буда. Задем, гуфтем: «Чӣ кор кардӣ?» Гуфт: «Уҷа тори вай нависондаги ҳамом». Гуфтум, ки охи и ҳамом будай, язнаш туғрӣ биромадай ва ё чида меган, нотуғриай, дурӯғ мега. Э, додарҷон, ман дилум ҳамчун модар мега, ки и лаънатӣ таксӣ будай, духтари мана шин гуфта, и паданалад ай ҳами қадовай, охи яна ай ҳамиҷа будай ӯ бача охи. Иш дурӯғ астай. Кадом бечораера бадбахт кардан, монаш бесолӣ давом дорад. Кадом хоҳари мазлуми, кадом бародари бечораера гунаҳгор мекунанд? Баъд аз як муддати хурд, тасаввур кунед, наворо ҳатман мебуро Вазорати корҳои дохилӣ, як навори ғайриҳирфаӣ. Пеш аз навор тамос бигирем, ман баротон бугум тарзи монтажу тарзи ҷобаҷокунӣ кадрро бугум, шарманда накунед. Ба ҳамон хотир баъд аз ин чиз эҳтимоли зиёд дорад. Ҷомеаи Тоҷикистон агар ира дуруст бигира, ира болош кор бикуна, эътироз бикуна, фардош як навори хеле ғайриҳирфаӣ, ахмақона Вазорати корҳои дохилӣ мебурора. Ҳама як ҷавони бечорара, як таксиста як амалиёт мекунанд, меран, аз меқапанд, дастошна наручник мезананд, мебаранд, рангу сару суб сиё, ана айҷа гирифтумуш, авҷа бурдумуш, и кора кардамуш, и кора кардамуш, ду се нафара зиндон мекунанд. Фарзанди вазир, фарзанди раис, мансабдоре, ки и хоҳара таҷовуз кард, киш, бур, партов, озод аст. Духтари ман гуфтае, ки одами тарафи. Хай, связь ҳаст, охи ҳеҷ вақт дар пиштут як одам набоша, худат танҳо ин кора карда наметавонӣ, метарсӣ. Чӣ хел ина ман ҳозир чӣ хел мегирум, мекунум? Куҷа ё гурӯ. Кирта дрондаге, осмеқа калтабда кашидай дрондан, иҷоша дрондан. Қаш ошкор шуд. Оҳ, одами раҳмат. Охир ки делай ами хоҳ карда куштамаша, дар ҳамун ғор партофтам. Ина ҳоли корошон хай намедонам, ака дига пеш охир дар номи ами давлат бумбурум. Давлати мо давлати хуб, мо ягон чӣ намекунем. Охир ки делай ами хоҳари ман дар дасти Умедҷони Нуриддин зад, баъд ами қаш ошкор шуд. Одами раҳмат. Падарош раҳмат, ҳафтушташа раҳмат кунам. Кудадарҷон, куҷое рафтум, давидум, рафтум, сӯхтум, бо мана даже изоам доданд, гуфтан: «Дум гирифта рафтага, духтара қадша калон мекунӣ». Мегум: «Э, мусулмоно, духтари ман хеле неста». Ин озир агар бовар накунам, хона ҳамаштага. Охи ҳама мегам, моам гуфтем, ки Мерафрӯз нарафта, Мерафрӯза бурдагиам. Мо мегуфтем, гусоненози ами хона чанд бора холӣ шудам, пур шуд. Сона мегам: «Мерафрӯз, ма очом месӯзам». Мегам, мо барои духтари Тасаввур кунед, модар духтар мекова, и бадбахто, и ҳукумате ки ҳастай, модара мазоқ мекунанд: духтара дум гирифта, ҳар чӣ ки нагирифтааст. Вақте ки ин модар барои шумо хитоб мекуна, вазифа ва масъулияти шумо аст ира пайдо бикунем, биёрем, битен. Ина модар, мо хизматгори ватану миллат ҳастем, инама барот фарзандуд. Ӯ чӣ маъне дора? Мазоқ, фиреб. Духтара дум гирифтааст, духтара сар гирифтааст, по гирифтааст. И аз куҷо гирифтан ин фалсафаи паста? Масъулияти шумо чи аст? Як шаҳрванд вақте муроҷиат мекуна, вазифаи ту ҳаста, ки муроҷиати шаҳрванда бигирӣ, болош кор бикунӣ, дар кӯтоҳтарин фурсат, дар 24 соат бояд ӯро пайдо кунӣ, биёри, дар ин модар биспорӣ. Ӯ вазифаи ту ҳастай, дохила вазифаи ту ҳастай. Ту рутба мегирӣ аз ӯ, ту нон мехӯри, ав вазифаат. Ту масъулият дорӣ, ту аз моликияти байтулмоли мардум, аз буҷаи кишвар маблағ мегирӣ, занта мехӯронӣ, хоҳарта мехӯронӣ, сафари хизматӣ мекунӣ, ҳамаз аз ҳисоби ин меяд. Беҳтарин мошино аз ҳисоби давлат, миллат мехӯрен, мегарден. Оё вазифаи шумо нестай? Лекин чӣ маъне дорад, ки мебарен, ана ӯ гум шуд, ана ту духтарат даромад, рафт, бира, кори хата кун. Мо месӯзем, духтар духтари хуб буд. Очаш гуфта: «Тиқа калон шуд, дили мо ҳами хел ба ҳами духтар сӯхтест» ва мега. Мекуштай, дар чишми маро хел нигоҳ куна, гӯя ки ман гаршон мебарам. Барои чӣ мебарам? Кор барам. Э, худоя, пеши хеле одаморо гире, гирам, гирам пеши рею хеле одаморо, ки чанд духтарина гум шуд. Сода фаҳманд, ки инора барои гурдошон, дили ҷигаршон мебаранд. Барои чӣ мебаранд? Кор баранд. Унам духтарака 3 сол шуда, бечорара. Барои аввал мегӯянд, ки Ӯ духтарака аввал қатъиян бача мегашта, мегашта, имони ҳомила шуда. Ӯ духтарак овардаи балонаи бачара нав карда, ами ҳама чизша гирифтаи бача. Баъд гуфтае, ки хай, ту мара хеле кардӣ, мара бигӣ. И хай, нафоридаеш, задаеш як бор. Гуфтааст, ки дар ҳамонҷа ки як бор нам хеле ҷиқидимаш, мурд, ғалтид, мурд. Ин ҳамин мушкилотҳое ҳасте, ки Вазорати корҳои дохилӣ бояд анҷом бида. Рафтааст унаву чорта бехиради авангардад, офис метиҳам, маблағ метиҳам, бирен, кор бикунед. Ман барои чӣ мегӯям, ки ҷиноят кардеста Вазорати корҳои дохилӣ дар ин нуқта? Авангард биромада: «Мо масъулият дорем, бо мо кор мекунанд». Ту чӣ масъулият дорӣ? Ту кадом ниҳод ҳасте, ки масъулият дорӣ? Хоб, ҷавонони авангард ҳозир тасмим нагирифтанд, ки чӣ бояд бикунанд. Ту ягон ҳизби тасмим мегирӣ? Ту чӣ нерӯ ҳастӣ аслан? Як касе ҳастӣ, ки лесида мегарден кун ба куни роҳбаро. Имрӯз омаден, ҷиноятҳое ки ё мекунанд, пинҳон мекунен. Шумо ҳамун лесакҳое ҳастен, ки ҷинояткор ва золиморо дастгирӣ мекунен. Рӯзе мешавад, ба Худо қасам, ҳар яки ту шарманда мешен дар назди ин миллат, чеҳраҳотон маълум мешавад, мардум шуморо мешиноса. Дар ӯ шаке накунед. Ҳеҷ низоме намемонад то абад. Низомҳое ки 400, 500 сол ҳукмронӣ мекарданд, шикаст хӯрданд. Шумо бо чорта беномуси, намедонам, беилму бехиратон мехоҳем, ки як умр бимонед. Инаи ба дӯстони азиз, дар ман ҳамиҷа як сирри дигарро баротон мегӯм. Ба зангҳои телефонӣ қабул мекунем. Вақте ки ҳамиҷа ҳамин масъаларо мо бардоштем дар барномаи қаблӣ, барои мо як паём омад аз дохили Тоҷикистон, як паём расондан. Албатта, бигзорен амира. Дар таърихи 7 сентябр, 7 сентябр, дар яъне соати 21:18 бо вақти мо, бо вақти кишвари Олмон, ман пештар бикунам, бибинед, ина 7 сентябр, соати 21:18, як бародар барои ман навист, ки: «Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, сози хуби бародар, духтари Гули Лоларо ёфтанд, ҷасадча қати панҷ духтари дигар аз Варзоб дар яке аз ғор, таърихи 5 сентябр ҳамагӣ шаш ҷасад пайдо карданд аз Варзоб, аммо ягон расона то ҳол расонавӣ накардааст». Мебинед, яъне ин хабар рӯзи 7 сентябр аллакай монуш беста, рӯзи 7 сентябр барои мо расида буд, ки на ин ки як нафар, дар иҷа панҷ нафари дигар ҳам ҳаст. Ва дар поён комментош ҳастае, ки чӣ тавре ки ҳоли зикр кардам, ин модар либосош дарида, либоси атлас доштанд дар таншон, мегӯяд, либосҳои атлас доштанд, либосҳошон дарида, урён, инами хел партофта шудааст дар Харангон. Дидин, яъне тасаввур кунед, ман хитоб мекунам ба бародарое, ки мара мешунавен, ба падарои бузург: биёен, фарзандомона мо худмон дигар соҳиб бикунем. Чаро мо иҷозат метиҳем дигар? Сайри гули лола аст, иди каду э баъдша чанд соли дигар бояд духтаротона бо дасти адаб метиҳен, мебаранд, таҷовуз мекунанд. Ҳукумат ҳукумати таҷовузкор аста. Ман ҳеҷ шаке дар ин надорам, ки ин кор кори дасти ина ҳамин роҳбарият аст. Касе ки роҳбар аст, масъул аст, ё дар вазорат, ё дар кумита, ё дастгоҳда, ё дар суд, ё дар прокурор, касе аст, ки пушт дора, касе аст, ки маблағ дора, касе аст, ки зинокор аст, таҷовузкор аст, ин корҳоро анҷом медиҳад, кайф мекунад. Бефоида Раҳмонов нагуфт, ки ман як ниҳоде сохтагӣ ҳастам. Ҳамин қадар духтаракҳои зебо аст, ки ин нуқта сад паҳлӯ дорад. Зери ин нуқта ҳазор фикр мекунӣ, ки Раҳмонов киёра парастиш кард. Ман як ҷои махсус дорум, духтаракҳои ятим ҳамин қадар зебо ҳастанд. Эй мардум, мутаваҷҷӯҳ бошем, ки аллакай ҳукумати мо як ҳукумати фасодкор ва зинокор аст. Соҳибӣ кунен фарзандотуна. Ҳамаро бадбахт кардан, муҳоҷиру беватан кардан. Худоро шукр, ман муҳоҷиру, мега яхеш дар дохили Тоҷикистон. Касе ки меги ман раб ба ягон ҳизбу ҳаракат надорум, мутмаин бош, фардо рӯзи қиёмат дар назди Парвардигор аз ин чизое, ки ин модар мазлум аст, ранҷ мекаша, ҷавоб метиҳӣ. Вақте боварӣ ба Худо дорӣ, бовар кун, сар дар саҷдаи Парвардигор ҳеҷ канда нест. Рамазон агар як моҳ бошад, 2 моҳ рӯза мегирӣ, ошавата. Ҳама як бор барои як бор ҳаҷ рафтан фарз бошад, панҷ бор мерӣ. Лекин Худованд мусалмона бо ҳам бародар хонд. Вақте ин модар фиғон мекунад, дод мега, гирья мекунад, азият мекунад, ма ту дар баробариш хомӯшем, рӯзе мешавад, ки фарқе надорад, ки ту дар Амрико ё ки дар Олмон, ё дар Аврупо, ё ки дар Свидан, ҳар ҷойде ки набошӣ, рӯзе мешавад, ки қазияи илоҳӣ болои сари ма ту мебиёи, дунёро падруд мекунем, мерем. Лекин унҷа Парвардигор барои ма ту савол метиҳад, ки рӯзе буд, ки як модар бо таври дурбин хитоб кард, дод зад, фарёд зад, дод гуфт, ту чӣ кор кардӣ? Ҷавоби ин бисёр сахт аст. Аз ман дида беҳтар медонед, касое ки аҳли илм ҳастен, касое ки Покистон хонден, Арабистон хонден, Ҳиндустон хонден, Қавристон хондем, намедонам, сад ҷора хондем. Ин масъулият аст. Минбарҳои паёмбарро истифода мебарен, дар ин чиз ҷавоб метиҳем. Мутмаин бошен, ман дар ӯ шаке надорум, ваъдаи Парвардигор аст, ман дар ин шаке надорум. Мазлум, мазлумам ҷавоб метиҳад, мазлумам дар ин бора ҷавоб метиҳад. Дар баробари золим мазлумонам ҷавоб метиҳанд. Вақте мо худмона мазлуму нотавон, хай, мо чӣ кор кунем, аз дасти мо чӣ мебиё, мутмаин бош, Парвардигор фардо баландат мекунад. Барот ҳазор қисса меёра, ки фалон нафар чӣ кор кард. Ҳазрати Билол мазлум набуд, аммо ҳеҷ гоҳ қабул накард зулма. Имоми Аъзам аз минбар пиёдаш кардан, бурдан, зиндонаш кардан, куштанаш, қабул накард зулма. Ту далели мазлум будана барои худ карда наметонӣ, чун аз Имоми Аъзам дида азизтар нестӣ, аз ҳазрати Билол дида, Аммор дида азизтар нестӣ, ки қиёс бикунӣ хата. Мутаваҷҷӯҳ бошин, киҷо мерин. Дунё 1, 2, 5, 10, 100 сол аст, лекин ҷавоб додани ин масъулият бисёр сахт аст. Худованд инсона барои як чизе халқ кардагӣ аст. Барои хӯрдану роҳат кардану диқ кардан нест аи дунё, мутмаин бошин. Ҳама дар назди Парвардигор якранг аст. Ҳеҷ тағабозӣ дар оҷа намегузарад. Моликиятат то дами гурта мера. Баъди мурданат хусурбачаат мегира мошинта, шавҳари ҳамсарат мегира мошинта, як каси дига моликията мегира. Лекин уҷада Парвардигор дигар хел савол ҷавоб мекунад.